ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамагитон созен хубен. Ҳама каса хуш омадед ба канали мо Закияшоп Санкт Петербург. Адресои мо Санкт Петербург, метро Девяткина, райони Мурина, улица Авиатор Балтика 11. Апа хоҳаро, ҳаматонда раҳмат барои дастгириётон, барои лайку комментҳои хубтон. кадоме ки дар канали мо нав меҳмон мешавад, ҳаматон хуш омаден. Подписатсия кунед, то ки видеоҳои нави моро дида битонен. вақте шумо лайк мемонен, коммент менависен, подписатсия мекунен, бо канали мо пештар меравад. иншааллоҳ ки бо моделҳои нав овардан мегирем. ирӯз анамихе ҷинсакора хостем ки видео кунем. размерҳои калонам дорем, апа хоҳаро, майдарам дорем. ина производстваш Турция ҳай. размерош ай имина и модела размераш ай 46 туркӣ то 54 меравад. имхе валан духтаги ай. ҳозир валан ҳамаи материал да модда шидай. кисаошонам рабочая. сару остинаш анамихе манжет дорад. амхе светли ай. бисёри молодёжо амхели светлира нағз мебинанд. баъд ай ана иш ҳастай. аиш 46 52 54 мондаги апа хоҳаро. балшимеркай плюс 4 плюс 6 меравад аже. хай кадоми да кадом размер кадом вай махулай туғри мегирад нависонен. ма абхвати гурдинка чен када старатсия мекунем ки хай шумо да размеротон чен биравад. пешаш анамихе украшения кадомеш ки бо дар танаи модело ҳастай. ма да параи экран мемонам. нархошон бошад 2800 рубл. анаи халато бошад 2 дона мондай. якта 48 аира светка мондай. 38 аира светка мондай. нархаш 2500 як донаи мондай. абхвати грудинка ҳатман ки чен мекунем барое ки шумо дар размеро туғри бирава гуфта. анаиш ки бошад размерои калонай. модарое ки размеротон калонтарай, апа хоҳаро ки калонтарай. ина марҳамат размерои калон камтар қинтара ёфтанаш то размери 60 мерава. анемихел вишивка кардагиай. пешам амхе вишивка кардагиай. ира свети тёмнитар шавардем барое ки хай модаро бисёртар светои ҳамхали тёмнитар мепӯшанд. ана иш ки бошад 46 48 50 сета размераш мондай. сароостинишам анамихе манжетай. киса дорад. нархошон бошад 2800 рубл. апа хоҳаро анаи халато ки бошад 2 дона монда. яктаиш 2500 рубл. апа хоҳаро модаро лассини мепурсен да ватсап. лассини дорем. бинависен ватсапда видеои пешнамонам бинен. ҳамаи глоша сёмка кардагиам. анамихе сарои почаошон кушод болоошонам амхе кушоди хушрӯ рафтагиай. материалаш намедонам калифорния ғафсакай чи хелай ки беҳад материали хушрӯай. амихе сари почааш гӯлу чанд намуд гӯло ҳастай. иншааллоҳ ки хай бо кадомеш ки мондагиай ай кадом гӯлаш чихе бо видео мекунам тона. лассино бошанд 1500 рубл. апа хоҳаро подписатсия кунен, лайк монен, коммент нависен, то ки видеоҳои морам пеш равад. вақте ки шумо лайк мемонен, просмотр соз мешавад, бо клен меброяд, модам бо мотиватсия мешавад ки бо тезтар видео кунем. ду видеои охир шид просмотр кам мегирад, дига одам да видеокунӣ намефорад. барои ма апа хоҳаро дастгирӣ кунен. ҳаматонда раҳмат барои лайку комментҳои хубтон. то видеои оянда.